коронавирус дар дунё ҳамчун вабои ҷаҳонӣ эълон карда шуд ва бисёриҳо дар дунё роҳнамоеро меҷӯянд. чун мусалмон ҳастанд чизҳое ки мо бояд бидонем ҳангоми омода шудан ба он чизе ки рух медиҳад. дар аввал воҳима накунед. воҳима кардан тарсу ваҳмро зиёд мекунад ки бо сабаби он мо метавонем ба вазъият хуб мутаассир нашавем. дар ҳақиқат воҳима кардан зиёни зиёд мерасонад нисбат ба манфиат. вақте одамон рафҳои мағозаҳоро холӣ карда барои худ ҳама маҳсулотҳоро мехаранд. ин амал на танҳо худпарастӣ балки гуноҳ аст дар ислом. омода бошед. лекин ба ҳар ҳол воҳима накардан ин маънои онро надорад ки мо бояд тадбирҳои бехатариро риоя накунем. чӣ гуна ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: бо ин моро фаҳмонидааст оиди риоя кардани тадбирҳои бехатарӣ ва ба пуррагӣ таваккал кардан ба Аллоҳи бузургу тавоно. чун мусалмон мо бояд ҳама тадбирҳои бехатарии лозимаро риоя кунем баҳри бехатарӣ ва ҳимояи худ ва наздикон аз коронавирус. фарқ надорад ин шустани дастҳо бошад ё аз ҷамъоматҳои серодам дур шудан бошад, ба сафарҳои нолозим нарафтан бошад ё ҳатто пӯшидани ниқобҳои тиббӣ бошад. агар шумо бемор бошед баҳри ҳимояи дигарон аз вируси гузаранда. дар ҳоле ки коргарони тандурустӣ ба мо худнигоҳдорӣ ва карантинро маслиҳат медиҳанд, имрӯз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо ин маслиҳатро 1400 сол пеш дода буд. пайғамбар моро омӯзонд ки мумкин нест даромадан ва баромадан аз давлате ки он ҷо вабо аст. ин маслиҳат ба онҳое дахл дорад ки ба ҷамъоматҳои серодам рафтан мехоҳанд, ҳатто агар масҷид бошад. дар асл он касоне ки гирифтори коронавирус бошанд, ба онҳо ҷоиз нест зиёрат кардани масҷид, ҳатто барои хондани намоз бошад, чунки COVID-19 шояд ба вазъияти шумо маргувар набошад ва шумо сабаби паҳн кардани он мешавед ва саломатии дигаронро зери хатар мегузоред. ва дар ислом пешгирии зиён дар ҷои аввал аст нисбат ба амали нек. дар ин ҳол набояд ҳис кунем ки мо аҷреро аз даст медиҳем. аҷр ҳатман ба мо навишта мешавад, чӣ гуна ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба мо хабар додааст. бо риоя кардани ҳама тартиботи бехатарии ҷисмонӣ мо набояд беаҳамиятӣ кунем ба ҳимояи рӯҳонӣ. бисёр зикрҳои муайяни пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳастанд барои ҳимоя аз мусибатҳо. барои мисол, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфтааст: ҳар касе ки бигӯяд бисмиллаҳи аллазӣ ла ядурру маъ исмиҳи шайъ фил арди ва ла фис самаъ ва ҳува ас-самиъул алим. ҳар касе инро 3 бор такрор кунад, саҳар ӯро ҳеҷ мусибати ногаҳонӣ фаро намегирад то бегоҳ, ва агар бегоҳ 3 бор бигӯяд, пас ӯро мусибате фаро намегирад то саҳар. ва акнун баъди риояи тартиботи бехатарӣ ва хундани зикрҳои ҳаррӯза, мо бояд дарк кунем ки ҳама шуда истодааст бо иҷозати Аллоҳи бузургу тавоно, чӣ гуна ки Аллоҳи бузургу тавоно гуфтааст дар Қуръон: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. бигӯ, ба мо ҳаргиз чизе нарасад ба ҷуз он ки Аллоҳи бузургу тавоно барои мо навиштааст. ӯ корсози мост ва муъминон бар Аллоҳ бояд ки таваккал кунанд. ба ҷои тарс воҳима кардан, биёед аз ин санҷиш ва имтиҳон манфиате бигирем ва баргардем ба Аллоҳи бузургу тавоно ва имонамонро мустаҳкам кунем. он чӣ ки мо имрӯз мебинем исботи он аст ки мо чун одам заифем ва он чизе ки ҳатто ба чашм намоён нест, як миллатеро ба тарсу воҳима медарорад. ин як ёдоварии бузург оиди чӣ қадар зиёд муҳтоҷ будан ба офаридгорамон аст. дар ин замон дастҳоро бардошта ба дуо ва хоҳиш кунем ки Аллоҳи бузургу тавоно моро ҳимоя кунад аз бадӣ ва мусибатҳо. хоҳиш дорем аз Аллоҳи бузургу тавоно то ки ба охир расонад ин ваборо, сулҳро пойдор кунад ва шифо ато кунад ба ҳар нафари бемор дар дунё.